ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони умумии ҷаҳонии гумрук Куньё Микурияро ба ҳузур пазируфта. Дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои шарикии Тоҷикистон бо созмони умумии ҷаҳонии гумрук мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд, ки натиҷаи ин вохӯрӣ қадами устуворе дар роҳи таҳкиму тавсеяи робитаҳои самарабахши дуҷониба хоҳад шуд. Таъкид гардид, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ислоҳотро дар ҳама бахшҳои тиҷорату иқтисод амалӣ гардонида истодааст ва дар ин раванд ба такмили бомароми фаъолияти гумрукӣ низ таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир мегардад. ҷонибҳо масъалаҳои мукаммалгардонии маъмурияти гумрук, низоми иттилоотии автоматикунонидашудаи он бо технологияҳои муосир, таҷдиди инфраструктураи гумрук, тайёр кардани кадрҳои соҳа ва баландбардоштани савияи ихтисоси онҳоро муҳокима карданд. Дар ҷараёни вохӯрӣ ҳамчунин такмили қонунгузорӣ дар арсаи тиҷорату иқтисод ва амалисозии сиёсати давлатии дастгирии содирот баррасӣ гардид. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни фуруғи субҳи доноӣ идома дорад, ки ҳадафҳои асосии баргузории он тарғиби китоб ва китобхонӣ дар байни ҷомеа мебошад. Озмуни мазкур дар 4 давр баргузор мегардад ва тибқи низомнома даври якум ва дуюми он ҷамъбаст гардид. барои гузарондани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ, ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи муқаррароти тасдиқ гардида ҷараён дорад, тамоми шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. масъулини китобхонаи миллии Тоҷикистон иттилоъ доданд, ки бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани 4 даври озмуни мазкур толори махсус ва ситоди корӣ фаъолият мекунад. ҳадаф аз таздид додани толори махсус таблиғи адабиёти тавсияшуда ба озмун, ки 4 номинатсияро дар бар мегирад, ба ҳисоб меравад. тавре мушоҳида гардид, намунаи адабиёти гуногун, ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ истифода мешаванд, ҳам дар шакли чопӣ ва ҳам дар шакли электронӣ барои хонандагон пешниҳод гардидааст. мувофиқи маълумоти мутахассисони соҳа, даврҳои якум ва дуюми озмун дар минтақаҳо ҷамъбаст гардида, даври сеюм дар марказҳои вилоят ва шаҳри Душанбе баргузор мегардад. واقعا این توانست که انمون صف خوانندگان کتابخانه ها را و این چونین دقت نسل نورس را دوباره به کتابخانه ها جلب نمود و برگزار گشتن دوره های یکم و دوم این آزمون، یعنی که در شهر و ناحیه ها گواهی از آن می‌دهد که این آزمون توانست که نسل نورس را دوباره به کتابخانه جلب نماید و اشتراکی به سابقه، یعنی اشتراکی زیادی نسل جوان گواهی از آن می‌دهد که آزمون واقعا برای هم نسل کلانسال هم نسل مکتبخوان، دانشجویان و مکتب بچگان، یعنی که توانست که آنها را دوباره به کتابخانه جلب نماید و دوره سیوم آزمون طبق مقررات در ماه نوامبر در مرکزهای ولایت‌ها و شهر دوشنبه برگزار کرده می شود و این چنین دور نهایی، یعنی که دور فینالی آزمون طبق آیین‌نامه انمی آزمون در کتابخانه ملی تاجیکستان برگزار کرده می شود که در ماه دکبر سال جاری در نظر است. مقصد از دایر نمودن آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی این بلندبرداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت حافظه فرهنگی، دریافت چهره‌های نو سخنور و سخندان، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، بای گرداندن ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی و فعال گردانی دایره زباندانی به شمار رفته در آن قشرهای گوناگون جامعه از جمله خوانندگان و دانشجویان همه زینه‌های تحصیلات مملکت اشتراک می‌نمایند. اظهار قناعتمندی میکنند خوانندگان، خصوصا نسل جوان ما که برای آنها امروز حکومت جمهوری تاجیکستان، خصوصا پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به نسل جوان و به کتابخوان شدن نسل جوان خود انمین ساخته به استفاده دادن بینای نوی کتابخانه ملی تاجیکستان بازگو کننده آن است که پیشوای معظم ملت پیوسته برای صاحب معرفت شدن، صاحب علم شدن نسل جوان تدبیرها می اندیشد و من گمان میکنم که آزمون فروغ صبح دانایی نیز یکی از تدبیرهای اندیشیده پیشوای معظم ملت مخصوصا برای به کتاب و کتابخانه جلب کردن نسل جوان راه اندازی شده است. даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ, ки дар китобхонаи миллии Тоҷикистон гузаронида мешавад,
айни ҳол лавҳаҳои таблиғотӣ омода карда шудааст. ба маълумоти масъулин дар баробари баргузор намудани озмун шумораи хонандагон ба маротиб афзудааст ва ин тадбири муҳим барои ҷалби сокинони касбу кори гуногуни мамлакат ба китобу китобхона заминаи мусоид фароҳам меорад. баргузор гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ боис ба он гардидааст ки имрӯза ба толорҳои китобхонаи миллии тоҷикистон аз 1000 то 1500 хонанда ташриф меоранд ва аз адабиёти гуногун самаранок истифода менамоянд. иштироки фаъоли хонандагон аз он шаҳодат медиҳад ки онҳо ба арзишҳои миллию фарҳангӣ арҷ мегузоранд ва ба инкишофи қобилияти зеҳнии худ диққати махсус медиҳанд. раҳматлло пирзода, камоли муҳаммадёр барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар дар ноҳияи варзо барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. бо саҳмгузории соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинони деҳаи косатароши болои деҳоти лучоб наздики 1 километр роҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 пурра мунфаш гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи варзоб дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, корҳои ободониву созандагӣ ва беҳтар намудани инфраструктураи деҳот марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. дар деҳаи косатароши болои деҳоти лучоби ноҳия бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ қариб 1 километр роҳи муассисаи таълимии рақами 56 пурра мунфарш карда шуд. бунёди роҳ бо ҷалби техникаи муосири роҳсозӣ дар ҳамкории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи варзоб бо вазорати нақлиёт амалӣ карда шуд. роҳ бо сифати баланд мунфарш гардидааст то солиёни зиёд аҳолӣ аз он истифода баранд. пеш ин роҳҳо ҳамаш ба талабот ҷавобгӯ набуд. имрӯз мо хеле хурсандем ки имрӯз аз тарафи ҳукумат бо дастгирии халқ ин роҳ обод шуда истодааст. қаблан сокинон ба хусус хонандагони муассисаи таълимии рақами 56 деҳаи косатароши боло ҳангоми рафтуомад аз сабаби дар ҳолати хуб қарор надоштани роҳ ба мушкилӣ рӯбарӯ мешуданд. акнун бо мунфарш гардидани ин қитъаи роҳ ки дар пайравии сокинону соҳибкорон аз иқдомҳои созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардид, мушкилии аҳолӣ бартараф шуд. хонандагон аз бунёди роҳ хеле хушҳоланд. пештар аз ин мо аз набудани роҳ танқисӣ мекашидем, хусусан дар зимистон ки бисёр ҳам мушкил буд. хонандагон бисёр ҳам хурсанд ҳастем ки чунин корҳои ободонӣ дар деҳаи мо гузаронда шуд. партави сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат бунёди бинои дуошёнаи бунгоҳи тиббӣ дар ин деҳа идома дошта, он то охири соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. бо истифода додани бунгоҳи тиббӣ 8 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин ва аҳолии деҳа аз хизматрасонии тиббӣ бархурдор мегарданд. мувофиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи варзоб то таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳоти лучоб бунёди 28 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, аз ин шумора аллакай 10 иншоот бунёд ва ба истифода дода шудааст. то охири соли ҷорӣ боз 3 иншоот аз ҷумла бунгоҳи тиббӣ ва як майдончаи варзишӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. ҷамъовари пахта дар ноҳияи ёвон вусъат ёфта рӯстои истироҳатии кормандони ташкилоту муассисаҳо ба аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ барои саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил кӯмак мерасонанд. дар ноҳияи ёвон ҳамарӯза кишоварзон зиёда аз 300 тонна пахта ҷамъоварӣ мекунанд. гузориши ҳамкорони мо. ноҳияи ёвон дар соҳаи кишоварзӣ дастовардҳои назаррасе дорад ки ин раванд ба некӯаҳволии сокинон нақши муҳим гузоштааст. бо истифодаи мақсадноки замин ва фаъолияти босамари аҳли заҳмат дар ноҳия бахшҳои соҳаи кишоварзӣ рушд карда истеҳсоли маҳсулот ҳамасола зиёд мегардад. кишти зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла пахта асоси кори аҳли заҳматро ташкил медиҳад ки хоҷагидорон дар ин самт дастовардҳои назаррасро соҳиб гаштаанд. имсол дар вилояти хатлон кишоварзони ноҳияи ёвон яке аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии ҳосили пахта шурӯъ намуданд ки ин маърака дар хоҷагиҳои пахтакор ҳамарӯза вусъат дорад. кишоварзони ноҳия дар майдони 10956 гектар кишти пунбадона гузаронданд. коркарди онро дар асоси қоидаҳои агротехникӣ хуб баро монда ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд. айни замон аз 21 августи соли ҷорӣ дар хоҷагиҳои мо чиниши пахта оғоз гардида ва мо мақсад дорем ки дар давоми 1.5-2 моҳ меҳнати ба дастовардии заҳмати деҳқонро
беталаф то кусуки охирин ҷамъбаст карда ба нуқтаҳои коркард ва қабули пахта беталаф бояд супорем. ҳосили фаровони пахта дар ноҳияи Ёвон гувоҳи фаъолияти пурмаҳсули хоҷагидорон дар ин бахши соҳаи кишоварзӣ мебошад. Бо шумори аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ва даҳон нафар кормандони ташкилоту муассисаҳо ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ду рӯзи охир дар ноҳияи Ёвон ҳашари дастаҷамъонаи ҷамъоварии ҳосили пахта сурат гирифт. Ширкати фаъолонаи сокинон дар ин тадбир имкон фароҳам хоҳад овард ки ҳосили дар саҳро буда саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ карда шавад. Имсол дар ноҳияи Ёвон дар 10956 гектар замин кишти чигит гузаронида шуд ки дурнамои истеҳсол 24800 тонна пешбинӣ шудааст. ҳамзамон дар ҳама хоҷагиҳои деҳқониву фермерӣ ҷамъоварии ҳосили пахта вусъат дошта бо ҳамроҳ шудани кормандони ташкилоту муассисаҳо дар ин маъракаи муҳим дастранҷи кишоварзон ба нуқтаҳои қабул дастрас мегардад. ҳосилнокӣ дар баъзе аз қидаҳо ки навъи беҳтарин киш шуда буд дар чиниши аввал зиёда аз 40 сентнерро ташкил дод ки ин нишондоди истеҳсолӣ дар ноҳияи Ёвон ва қаламрави вилояти Хатлон назаррас аст. асосан ин вобастагӣ дорад ба навъҳои беҳтарини тухмиҳо. мо асосӣ дар кишти пахта навъҳои хуҷа 67, ирам, хатлон 14 ва асосиан навъҳои чинер истифода бурдем. 4 навъ дар ноҳия истифода бурдем. ҷамъоварии ҳосили пахта дар ноҳияи Ёвон бо истифодаи техникаҳои муосир низ ба роҳ монда шудааст ки ин раванд кори кишоварзонро дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ба маротиб осон намудааст. ҳамарӯза дар ноҳияи Ёвон зиёда аз 300 тонна пахта бо истифода аз техникаву ҷалби кормандони ташкилоту муассисаҳо ва аҳли заҳмат ҷамъоварӣ мегардад. аммо на ҳама корхонаҳои пахтатозакунӣ дар пардохти саривақтӣ маблағи пахтаи ҷамъовардаи аҳли заҳмат имконоти молиявӣ доранд. Дар ноҳияи Ёвон 6 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта дар ин шабрӯз бештар 2 корхона ҳосили ҷамъовардаи деҳқонро қабул менамоянд. насби дастгоҳу таҷҳизоти муосир дар корхонаҳои пахтатозакунӣ иқтидори коркарди ин ашёи хоми саноатиро зиёд намудааст. баробари фаъолияти босамари корхонаҳо даҳо ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардида сокинони маҳаллӣ бо шуғл фаро гирифта шудаанд. ҳавасмандии аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ аз ҷониби роҳбарияти ноҳия ва масъулони корхонаҳои коркарди пахта имкон фароҳам овардааст ки ҷараёни ҳосилғундорӣ ҳамарӯза авҷу суръати тоза гирад. истифода аз усулҳои муосири парвариш имкон фароҳам овард ки ҳосили пахта дар аксар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Ёвон ба фарқ аз чанд соли қабл ба маротиб зиёд гардад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷамъоварии анор шурӯъ гардид. кишоварзони хоҷагии деҳқонии Саидои ноҳияи Ҷайҳун соли гузашта аз майдони 3 гектар бештар аз 4 тонна мева ҷамъоварӣ карда буданд. имсол ҳосил хеле фаровон аст ва боғдорон ният доранд ки то 6 тонна анор ҷамъоварӣ намуда дар баробари таъмини бозори дохил ҳамчунин ба хориҷи мамлакат низ содирот намоянд. аз ноҳияи Ҷайҳун Абдурозиқи Азиз гузориш медиҳад. каримҷон бутаев шуғли боғпарвариро аз аҷдодони худ омӯхтааст. махсусан дар парвариши боғи анор аз падари бузургбораш ба қадри кофӣ таҷриба дорад. 6-7 сол пеш ӯ дар замини назди ҳавлигиаш ниҳолҳои анорро нигоҳбин мекард ва аз меваи шаҳдбораш дар намоишгоҳҳои сатҳи ноҳия ва вилояту ҷумҳуриявӣ ширкат меварзид. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷайҳун аз ҳисоби заминҳои ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия барои ӯ 3 гектар ҷудо карданд то масоҳати боғи анорро зиёд карда чунин навъи ширини онро дар ҳудуди ноҳия паҳн намояд. аллакай чанд сол боз боғи анор ба ҳосил омадааст ва Каримҷон Бутаев аз маҳсулоти боранҷ парваридааш қаноатмандӣ мекунад. рушди соҳаи боғдорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар заминаи татбиқи 2 барномаи ҳукуматӣ дар робита ба рушди соҳаи боғу тӯқпарварӣ, барқароркунии боғҳои кӯҳна, бунёди боғҳои намунавӣ ва меваашон содиротӣ таъмин карда шуд. танҳо аз ҳисоби меваҳои шаҳдбор истеҳсоли он дар вилояти Хатлон ҳар сол то 90 000 тонна мерасад. инро дар мисоли як хоҷагӣ метавон эътимод кард ки сол то сол истеҳсоли мева тамоюли афзоиш дорад. агар соли гузашта дар хоҷагии деҳқонии Саидои ноҳияи Ҷайҳун аз майдони 3 гектар боғзори анор 4 тонна мева ба даст оварда бошанд, имсол бо чунин фаровонии маҳсулот умед доранд ки бештар аз 6 тонна анвои ғизоии ширин истеҳсол кунанд. аз некон боғ мемонад. тамошои чунин манзараи лаззатбахш ба кас рӯҳу илҳоми тоза ато мекунад. ин пирони рӯзгордида дар ҳудуди деҳоти истиқлоли ноҳияи Ҷайҳун бо меҳнати софдилона намунаи ибрати ҳамсоягону кӯли аҳли рӯстоянд. инҷо анори шириндона парвариш карданд. 1800 ниҳоли босамар мавҷуд аст.
аз ҳар як дарахти анор то 100 килограмм ва аз он бештар ҳам мева ба даст меоранд. чунин фаровонӣ муҷиб шудааст ки дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ изофаи онро ба хориҷ аз марзи мамлакат содирот намоянд. абдурозиқи азиз, зубайдуллои қодир, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. бахшида ба рӯзи рӯдакӣ ки ҳамасола 22 сентябр таҷлил карда мешавад, дар мамлакат чорабиниҳои фарҳангӣ доир гардид. дар ноҳияи рӯдакӣ низ бо барномаи фарҳангӣ ки бо иштироки шоирону нависандагон ва омӯзгорону хонандагон баргузор гардид, аз ин рӯз истиқбол намуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бахшида ба рӯзи рӯдакӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 ноҳияи рӯдакӣ бо иштироки шоирону нависандагон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва хонандагону омӯзгорон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. дар оғоз нависандагону шоирон доир ба иҷодиёти пурҷилои ин нобиғаи олами адабиёт маълумот дода иброз доштанд ки дар таърихи адабиёт ва шеъри тоҷику форс таҳаввулоти ҷиддӣ ворид намуда, афкори ӯ фарогири худшиносию худогоҳӣ, ватандӯстиву инсонгарӣ ва аз ҳама муҳим хоксориро дар худ таҷассум менамояд. омӯзгорон бо меҳр ва садоқати баланд ба хонандагон аз рӯдакиву ашъораш дарс бигӯянд ва бо ӯ ифтихор бикунанд. рӯдакиро бо он шаҳомату бузургие ки дорад дуруст бишиносем ва бар дигарон ошно бинамоем, зикр гардид дар чорабинии мазкур. дар идомаи тадбири фарҳангӣ хонандагон аз ашъори ин шоири забардаст шеъру ғазал қироат намуданд. дар фарҷом барои болидарӯҳии иштирокчиён барномаи мукаммали фарҳангӣ баргузор гардид. манучери сулаймон, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. биёндагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.